ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз бо як канали бизнес ҳам хеле либосоша бинед чӣ хеле сатре либосои беҳад хушрӯ ҳиҷоб доранд. дар ин канал инами чизе ки ҳозир нишон додестиян ай магазин шонай абая чизе ки ҳами дидестен то ҷои намозу қуръон тамоми намуди либосои сатри номи магазиншон Алсабр дар шаҳри Казан ҷойгир шудагай магазиншон беҳад магазини калони хушрӯвай ҳам канал дорам ҳам дар WhatsApp группа доранд. чизе ки мехоҳен заказ мекунем ба почта шумо дар роӣ мекунанд. тамоми шаҳрҳои Россияда отправка доранд. магазиншон дар шаҳри Казан Нижнекамск адресшон торговый центр Барс доставка почта қатъия. дӯстони азиз ҳами хеле чизои хушрӯ доранд бо беҳад куртаҳошон аксия скидка шудагиай. ма каналшона закрепид мекунам. силкаи каналу силкаи группаи WhatsApp-шона дар комментария закрепид мекунам. айноми канали Мамалаев салом расонен. бо аксия меша скидка меша шумо да заказ кунен. беҳад куртаҳошон арзон. ма даромадам тамошо кардам. ҳама хеле куртаҳошон сатрои фасон доранд, шарфҳои хушрӯ доранд. ина бинед тамоми чизое ки мусулмонӣ ҳами ҷои намозу китоби қуръон барои куртаҳои ами занонае ки исломияй дар каналшон ҳастай. суратҳош қатъи маҳқул мекунен. бо дар WhatsApp-шон гапзанон мекунен. хеле барои падарка наборои ҷои намозу тасбеҳу қуръон доранд. беҳад туҳфаи оли ҷаноб мешава барои ҳар як шавҳарай хеш табурай туҳфа кунед. дӯстони азиз раҳмат барои дастгиритон беҳад миннатдорам. дӯстони азиз барои шумо тарзи тайёр намудани круассан тестаи слоёни кати тестае ки конверт меган беҳад мушкил метавам хе ба гуфтан ки ҳами корш қинай лекин бо тарзи осон барои шумо фаҳмондагим тамошо кунед. як пиёла оби гарм, як пиёла шири хунук якҷоя кардем шир гарм мешавад. дӯстони азиз иҷада ним пиёла оби ширгарм якта ним пиёла шакар гӯем барое ки иҷада ма амо чизи ченк накум пиёлада монандай размераш. ним пиёла 60 грамм шакарай граммакиам ҳаста ҳисоб кардагиам барои шумо бо пиёла мефаҳмонам. 60 грамм шакар ки об шуда даруни пиёла ширгармай об бо ҳамроҳи дрожжай камтарак местаяд 3 минут баъд меандозем дар даруни тестамон ширгармай. дӯстони азиз намакам дора камтарак намак дора бисёр не ним қошуқча камтар даже намак дора. орд мода дар корай 700 грамм орд. баъд хамира мешӯрем. дӯстони азиз ранги хамири булучка бояд биёяд лекин дар и вабше тухм дар кор нестай дарунушда чиста франсузки пахлава слоёни теста қатъи беҳад бояд слоёни биёя. шумо тамошо кунед баҳри шумоай и хоҳиши шумоай намха то охирша тамошо кунед. беҳтарин теста меомадай. ма аллакай дидум результатша барои шумо гуфтестам. анам ним пиёла бори растительный масло фарқ надора алейна чи хеле боша меандозена. вақте ки хамир бояд айдаст ҷудо шудан ҳам хамир эластични хушрӯ мебиёяд охир дар авғана андозем. ҳамин чизе ки кардем булучкам хали чизода охир да андозем. ма фақат мегум видеомда беҳад мулоима ки ҳамин хамир хушрӯ мешавад. баъди шӯридан баъд равған андозем мулоим мешавад.
анамихе мушт мезанем, камта сахтш мекунем, и дрожжевое тестара сразу холодильникда мемонем, дӯстони азиз. Мепечонем пакета, да холодильник мемонем, 3 соата мераса. бо 250 грамм маска дар корай, маскаи шедрайлета қати кадестам. шумо чӣ хеле ки дошта бошем фарқ надора, маргарини шедрайлетай бахшиш маска нестай, маргарини шедрайлетай. шумо дошта бошен маргаринои 80% мешава, бо ами чанqa жирностиш бисёр боша, ҳамуqa песочни меша, ҳаму чиз резонак мешава. Тестаи слоёни мо бояд амхе конверта тайёр кунем, бояд амхе квадратик шава, ҳами да пергаментни бумага, да ҳами тестамон мувофиқ биёя. Тестаи мо ай 2 порсия ҳисоб мехӯрам, 2 порсия тайёр кардам да ҳами зуолаш, барои ҳамун маргаринам бисёртар мерава. Агар 1 порс боша 200 грамм 180 грамм маргарин, ҳамин чизе ки ман 1 пиёла шир, 1 пиёла оби ҷӯшомадагии гарм андохтам, бо ним пиёлаи дига оби ширгарм, да ҳамин теста шумо метавонед ки камтар дозен, ҳамин продукташа камтар шава. ҳамин тестаи ман 20 дона ровна круассан мешаванд. ман 10таша тайёр мекунам, 10таи дигаша мемонам морозильникда слоёни теста меиста. Любое время дар кор шуд, свеж як мегирам, об када ҳами хеле мулоим мекунам, тайёр мекунам круассан. ҳозиражда ними ҳамира мекунам барои шумо. Ман барои оилаи бисёриам, бисёрш менависанд ки апа ҳамин рецептотуна бисёртар гӯем барои оилаи бисёрӣ. ман ҳами хел оилаи бисёрида рецепти калон кардам, ҳам ба як бор тина кардан, ҳами рӯи стол калонтар боша, бо одамда ҳами корш нағз мешада, ҷои тангда тинакунӣ камтар қинай. шумо бо столои калон дошта бошен, и як теста камтар калонтар мешавад, дарозтар мешавад, удобни меша кордон. камтар мада ҳами ҷом неудоб нашдаге, барои ки ман тестама беҳад калон гирифтам барои 2 порс. агар мешава ки ман майда кунам, ними ҳамура мекардам, нимша намекардам, и вариантам мешуд. ман як бора хостам, ба як бор ира 5 бор мо конверт мекунем холодильникда, 5 бор. ира ётон наброрен. вақти 5 бор мо конверт кардем, ҳамиқа слоёни хушрӯ мебиёяд. ба ҳамин хотир ман якта калон кардам ки ба як бор 2 теста тайёр шава, бо хела ҳами хел тина када намеистем. маргарин камтар об шуд, ай гарми даст исуш кадем, инам хел ба даст мекунем, бо мечаспада хамирмо. конверт анами меша, дӯстони азиз, анами хамира мо ранги конверт мекунем. ҳамаи душа маҳкам мекунем, 5 бор мекунем, да холодильник мемонем. ҳар як боре ки конверт карданда 40 минут ё 1 соат, 40 минут зиёд да холодильник мемонем. ина якум қабати конверт кардагимон ози холодильникда мемонам. баъд мегирам, баъди 40 дақиқа мегирам хамир, хела бо хали мешава, истодаги дамхӯрдаги да холодильник, хали маскашам, маргариншам сахтак мешава. меброрам, бо айсар тиниб мекунам. ина дӯстони азиз ровардам, бо тинибш мекунам. ҳами хел ҳисоб кунен, да 5 маротиба да холодильник мемонен, мегирен, тиниб мекунен. бинен, ман одди када ҳамаша фаҳмондагиам. аввал як бор ҳами хел мекунен, баъд аймобайн боло мерен, аймобайн поин мебиёен. барои воздух меброра, кам шумо бай хеле натарсида кадан гирен. барое ки воздух бировар, бо ҳами ба каталка бурдан мегирен. агар ки воздух нашуд биромада, корча қати, ягон вилка қати камта сурохш кунем, меброяд. мада камтар ҷо майдатарай, столи кухни беҳад майдаҳай, неудобнатар буд. и хали слоёни тестара мефурӯшанд да магазино, майдаҳа камтарак мефурӯшанд. гӯё ки ай ҳамира як қисмшай 5та, ами аз тестаи мо 5-6та ҳам хали мешава. баъд ай теста бо асосан рецепти наполеон торт, ай ҳами слоёнияй. ӯ рецептое ки мекунем, вай асосан рецепти наполеон нестай. ай анами рецепти слоёни теста наполеон мекунӣ, аҷоибот наполеони резона ки беҳад бамаза мебиёяд. ина и дуюм бошад, дӯстони азиз. ман 5 маротиба, 5 маротибаш холодильник меброрам,
мебарам, тинак мекунам, круассана мепечонем. И панҷа маротибаш мешавад. худ шурӯъ карда то охирша тамошо кунед, нагзаронда. вақте мегзаронед, баъд ҳастае ки нофаҳмо меша, хушрӯъ намефаҳмед давоми видео чӣ шуд, чӣ буд. ман ҳамаро оддӣ карда фаҳмондагием. дӯстони азиз, барои шумо ин меҳнатҳо, ҳама заҳматҳои кашидани ман, ки шумо ҳамихе ёд гирен, ҳамихе корошам беҳад осонай. якум бор мефаҳмӣ, меги ира чӣ кардагиан, ира 10 бор то додагиан, ҳамихе я стресс да одам мезана ки чӣ хел кунам. вақте ки мекунӣ, ин кор дар назарат ҳеҷ метовад. тайёр кунед шуморам. ай теста қалама мекунанд, фатир мекунанд, самбуса мекунанд. вақте ки шакар дохтам ку 1 қошуқ шакар меандозед, намакша бисёртар, фатир, қалама, самбусаи резона ки беҳад хрустяшӣ мебиёяд. ина дӯстони азиз, ҳар боре ки мемонам печонда мегирем, бо камтар дам мекунам. ина мехе и панҷум борай аллакай ман мебарам. дӯстони азиз, мегирам. як бор шамашмода навор накардам, барое ки чанд бор кардам навор дуру дароз мешавад. барои ҳамо гуфта мемонам. анам хе слоёни тестара душанбеда мефурӯшанд. дар инстаграм силкаҳошон, каналошон ҳастай. анам хел килоакӣ мефурӯшанд. 1 килош 25 сомон. ина хитон тайёр мекунен. и 3 кило бори буд. ози ҳамин тайёр кардаги ман 3 кило. беҳад бисёр мешавад, ба баракатай. экономичнаҳай. дар 250 грамм маргарин, як пачкача маргарин қати шумо 3 кило слоёни теста тайёр мекунед. ним шама холодильникда мондам. метонем бо вая самбуса кунед, метонем агар шакарш камтар боша. барои ира ман шакарша бисёртар андохтагим, камтар ширинакай. агар шакарш кам боша, а як теста ҳам самбуса ва фатир меша. инам хе 8 сантиметри. дӯстони азиз, 8 сантиметр фаромӯш накунед. ин рецепти ами қонуни франсузскияй, сантиметрош қатияй. камтар вақти ка ами печондан кашенша хамира ки намхе ба ғавзтарак набиёя. намхе тину кадагем чиқа мяхки амхе руғани хушро омадагай. мемонен бо мераса. ним соата ё 20 минут. хай мебинед смотря хона ҳавош чӣ хел боша. гарма ки хушрӯ боша, 20 минута рӯ мегира. худаш бо калон мешава, абё метия. намхе тинуктар кардан мегирем, камтар и бо хамир дрожжевое хе дам кардан мегирем. баъд вақте ки рӯ гирифт хамир, сраза вай мекунем. ҳамин печондагиёра гирифта листа мемонем, тухм мешакем. дӯстони азиз, инами хел ягон қинӣ надора. фақат ами камтар я меҳнат мекунӣ, чанд бор тунук карда холодильникда мемонӣ. намиха мондан мегирем. 6 та мемонем, барое ки бо баъди пухтак и тестамон бо дам мекуна, дрожжевое беҳад дам мекуна. ина зарди тухм холияй бе ягон чиз мешакем. шир ҳамроҳ намекунем, ҳеҷ чи ҳамроҳ намекунем. хамира бинед чӣ расидай, хушрӯ рӯ гирифтай, ҳамин хе мулоими мяхки тофтестай, хел тухм мешакем. маълумай асосан ҳамин хел тестаи франсузки ҳамин хел меомадай. ман профессионалора тамошо кардам, инам хел мекунанд ки агар ки буҷумба, инами тестаи круассанай настоящиш. ина дӯстони азиз, бо метонем ай ира сирхтар кунем. ман буровардам, дидам бо як бори дига мондам, камта сирхтаршон кардам ки бо сирхтар хрустяши хушрӯ мебиёяд. аввал духовкара 200 градусда мемонед, ба 170 градусуш мекунед, пасттар мекунед. 200 градус мемонед ки камта сахта ки қоқак шава, баъд паст мекунед, дарунаш хушрӯ слоёни ҳастай, дарунаш хушрӯ бупаза. ози баъди пухтан мемонем я ним соат хунук меша, баъд машмода бурида нишон метиҳем дарунуша. и дуюм борша инами 10 дона шуд. бинед чӣ хел хушрӯ. якум бор гирифтаги монай дӯстони азиз. ози дуюм шамондагим духовкада. беҳад необични омадагиай. маззашам ширинак омадай. ман дарунашда ҳеҷ чи накардам. агар шумо хоҳен
ягон варёнка, ягон нутелла шоколада меандозем. барои чӣ ман накардам? Барое ки асосан ами франсузки круассан дарунашда ҳеҷ чӣ надора, ан холия. инам хел блестящ омадаги, ма болошда фақат тухм шакидагим тамом. Ягон хел ширинӣ, асал об кадаги, оби набуд, ҳеҷ кадаги нестам. Худашам хел блестящ хушрувак омад. ина духтаро якча гармогарм ма барои шумо нишон метиҳам. хел мягкий хушрӯй. вақте мемонед шаyd ним соат хунук мешавад. вақте хунук шуд, баъд резонаки хали хрустящ мешавад. бинед чӣ хел мулоимак пухтагие. ман ҳам гармогармша нишон додам, ҳам хунукша. барое ки вақте пухтем ба шумо нагӯем ки ай и дига хел буда, ай мо дига хел. гармишда дига хеле камтар хунук мешавад. анай хали мешавад. хунук шуд, ним соат мондум, хунук шуд. мебуремша дарунша бинед чӣ хел слайёни ами қабат маълумай. асосан круассан анам хел меша. дӯстони азиз, агар ки да ҳами видеоҳорам дида бошен, да тайёрша хӯрда бошен, мефаҳмед. анам хел сип сирхаки хрустящи омадаги. уже бинед вақти буриданда хела корочкаҳош рехтак ма тоза кардам. ина бинед уже рехтестай. беҳад слайёни хушрӯ омад буд. бинед хамир дила баста нестай, мягкӣ омадаги. хай ҳама кӯшишо барои шумо буд. дӯстони азиз, лайка фаромӯш накунен, обуна шавен. амҷо подписатсия сирқати навистагиай обуна шавен. анами хел видеоҳое ки заказнои шуморо ма тайёр мекунам. дӯстони азиз, иҷада бо хоҳиш бо як подписчик морковни пирог ки чанд бор хоҳиш кардан, ма оҳиста оҳиста хоҳишоро иҷро кардистам. барои яке бора дар видео намешавад. дӯстони азиз, ма хостам ҳамирӯз барои шумо пешкаш кунам. 1 стакан орд, 1 пачка разрыхлитель, 2 дона сабзӣ, ним пиёла рӯған, ним пиёла шакар, 3 дона тухм. кам расход, кам харҷ барои шумо нишон метиҳам. беҳад рецепти бамазза мешавад. ордаш 1 стакан пур ба пурай. 250 грамм ай ҳами стакан орд. беҳад хали бо хали воздушни мондагӣ нестам. ай бош бо зиёдтӣ мондум, ба қошуқ ҷуқидамаш ки стакан пури ам хали вай. мумкин 200 дига чайн накардамша, барое ки 250 грамм ай ябор чайн карда будам орда. ами 270 грамм шудаги ордаш. я стакана пур ба пуре ки стакани калон боша. хато накунед. ним пиёла зиёдтарай шакар. амин пиёла қати чайн кардагиам ним пиёла зиёдтарай. хел ним пиёлаи равна надозен. 3 дона тухма ба шакар мезанем. анам хел сахтаки ғавсаки хушрӯ мешава тухм. баъд сабзиро ҳамроҳ мекунем. 2 дона сабзи средни. баъд ним пиёла равғана меандозем. орда қати разрыхлитель барои 400 грамм орда и разрыхлитель мон. теста бисёр боша 2 пачка меандозем. разрыхлитель норма дора. ана орда ки ба ҳами лопатка мекувем то ки хамирмон чихе воздушни задагием тухма падёмуш нашина. ма ҳинни ки нозук мекувем орд якҷоя меша. ҳатман ба элакча бехта орда кунем ки воздушни биёя. баъд иҷада мо чормағз дорем. дӯстони азиз, чормағзам меандозем. беҳад бамаза мекуна. бисквита бисквит ния нежни бояд биёя. ягон шир, ҷирғот, сметана надора бисквитмо. экономичнаи бо лаззат. бинед хамира чихе ғавсиш чанқа бояд биёя. анамихе кальцо да размери 20 да кальцо тайёр мекунем. фольга қати да листа такшда мемонем. ай боло кальцо меистам. хамира ҳамаша меандозем духовкада да ҳарорати 180 градус да мобайни духовка мемонем. ним соата тайёр меша. бо хабар гирен. фонарик боша нигоҳ кунем. сирха кишид аллакай тайёр шудаги. дигаи хали проверкашам накарда тайёр шудаги. ина бинед чӣ хел нежни омад. ягон чӣ намекунем. равған ҳеҷ чӣ намешакем да лист. камта сахарни пудра мекунам барои ороишиш. худаш теста, худаш ширинай бо сабзӣ дарунаш дадора. сабзӣ чихе ширинай аҷоиб маззаш хушрӯ мешава.
якум бора ма ай морковни пирока дистам беҳад гудакода аввал гудакода маҳфул шуда. Буридим гудако хӯрдам, беҳад бамаза, ширин. Гуфтанд Форидакшо, ма гуфтам ҳоли намехӯран, яки морковни меган. бовар надоштам ки бихӯран, ки не, беҳад бамаза. Раҳмати калон ба ӯ подписчики ки моро хоҳиш карданд. мо ҳаман пироги сабзигира гӯё чашидем. Анамо тиёркара майдатараш қати гузарондем, беҳад нежни омад. Аммо сабзиёш бинен, объёмшам беҳад баланди хушрӯай. Я 8-9 сантиметр объём додагиай. пироги сетухма ҳам хе ба баракат, калони хушрӯ омад. размериш 20 бошад, диаметри ҳами кальцомон, лекин торт объём ки додагиай, кусоки майда чақатиам сер мекунанд. десерт ҳами майдаш хубай ки чени мехостагӣ тез мекунӣ мехӯрӣ. дӯстони азиз, ба ҳамин навора ба охирӣ мерасонам. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. раҳмат барои дастгириётон. то наворҳои оянда худованд ҳамеша ёру мададгортон бошад.